салом дӯстон, айни замон дар жилмассив қарор дорем, ноҳияи Шоҳмансур. Аз ин тараф сеюм база ва роҳ ба сӯи Садбарг, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи 7 ва 9 километр. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар манамин минтақа ҷойгир аст. Сеюм кӯчаи Каратагинский, аз роҳи калон то хонаи тақрибан 2.5 километр. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ҳама раҳо то хонаи асфальт мебошад. инҷо бошад ҷои канечкаи маршрутка ва автобусҳо ва ба мана ҳамин гардиш меравем. Аз ҳамин ҷои канечкаи автобусу маршруткаҳо то хоная тақрибан 150 метр. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. аз рӯи ҳуҷҷат 4.5 сотиқ замин мебошад дӯстони азиз ва ду бинои истиқоматӣ дорад. ин якум бинои истиқоматӣ. дар якум мошинаш 4 дархона аст. дар дуюм мошина бошад як плашаткаи холӣ ки аз рӯи нақша боз 4 дархонаи дигар карда мешавад. просто перегородка надорад, яъне 8 дархона. ва ин бошад бинои иловагӣ. дар ин бино ошхона, ҳамом ва ҳоҷатхона ҳаст дӯстони гиромӣ. бо барқи доимӣ таъмин аст. об дар пеши хона, канализатсияи централӣ, кришаш ҳам тайёр аст. шояд дар навор натавонад, лекин криша тайёр мебошад дӯстони азиз. дар кӯчаи Каратагинский, сеюм кӯчааш, ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбеда дохил мебошад дӯстони азиз. ҳамаи ҳуҷҷатош 100% аст. хона ҳам фурӯшӣ мебошад, ҳам ивазам мешавад ва ҳам кредитам фурӯхта мешавад дӯстони азиз. тариқи кредитам вариант ҳаст. ҳама ҳамин се вариантро мо баъд аз сабти хонаҳо дар охири навор ба шумо ҳамаашро ба пуррагӣ мефаҳмонем. барои ҳамин навормона ҳатман то охира тамошо кунед. шурӯъ мекунем аз бино. даруни бино дӯстони азиз, дар ин ҷо 4 дархона. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, просто перегородка надорад. дуюм ҳуҷра, сеюм, чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад барои баромадан ба дуюм ошона. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабу боғчаи кӯдакона. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. сеюм ҳуҷра, чӣ хеле ки мебинед хонаҳо бетаъмир мебошанд. ва дар ин ҷо охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, сеюм ҳуҷра треза надорад, аммо ба ҳазор метавонед дар мана ҳамин ҷо треза кунед. ва ин бошад дуюм ошона дӯстони азиз. чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, дуюм ошона як плашаткаи холӣ мебошад, перегородка надорад, аммо метавонед мисли якум ошона планировкаш кунед дӯстони азиз, тақсимаш кунед. ва ин бошад балкони хона дӯстони азиз. хона чӣ хеле ки мебинед балконам дорад, дарахтони мевадиҳанда. дар бари бино дӯстони азиз боз ҷои холиам ҳаст. ва ин бошад бинои иловагӣ. дар ин бино ошхона, ҳамом ва ҳоҷатхона. ин бошад ҳамом ва ин ҳоҷатхона. дар ин ҷо боғчаи ҳавлӣ, ҳама дарахтҳо албатта ки мевадиҳанда. акнун гап мезанем моиди нарх, масъалаи иваз ва масъалаи кредит. якум нархи ҳавлӣ дӯстони азиз 4.5 миллион рубли русӣ мебошад. тақрибан 580 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ивазам мешавад бо хона ё ин ки дар шаҳри Душанбе, ё ин ки дар Федератсияи Россия, Иркутская область. ва сеюм масъалаи кредит. дӯстони азиз, шумо метавонед ин хонаро ними пулашро ба соҳиби хона тиҳед, боқимонда ними пули дигарро дар муддати то ним сола ҳар моҳ кам ба соҳиби хона супоридан гиред дӯстони азиз. ин масъаладам соҳиби хона розӣ ҳастанд. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. масъалаи
харидан, масъалаи иваз ё ин ки масъалаи кредит, занг занед, ҳамашро ба пуррагӣ бо худи соҳиби хона муомила кунед, маслиҳат кунед. Дӯстони азиз, дар наздикии хона албатта ки ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.